соли 2029 меҳмонхона метавонад мисли DVD плеер ба як чизи нодир табдил ёбад. چی خیل؟ росташро гӯед. шумо дар як сол чанд рӯз меҳмон қабул мекунед? 3, 5, 7. аммо ҳангоми харидани манзил шумо ҳар рӯз барои он метри холӣ маблағ месупоред. таъмир мекунед, мебел фармоиш медиҳед. бисёри оилаҳо 15-20 метри квадратӣ зиёдтар мегиранд танҳо барои меҳмонхона, аммо онро камтар аз як ҳафта истифода мебаранд. анакнун савол пайдо мешавад. мо мегӯем ки аз меҳмон даст каше? не, балки мо мегӯем ки барои фазои холӣ шумо пул надиҳед. барои ҳамин дар Тоҷир Гранд Холл пайдо шуд. фазои зиёда аз 150 метри квадратӣ, ҷашни оилавӣ, хостгор гуселкунӣ, вохӯрии хешу табор, ҳама чизе ки барои он меҳмонхона зарур аст. дар меҳмонхонаи оддӣ 10-15 нафар ҷой мегиранд, аммо дар ин ҷо бошад зиёда аз 50 нафар худашонро дар ресторани олӣ тасаввур мекунанд. шояд баъди чанд сол одамон на ҳуҷраи зиёд, балки имконияти зиёд харидорӣ мекунанд. Тоҷир, шаҳр дар дохили комплекс.